дар варзишгоҳи марказии шаҳри Истарафшан миёни ду тими овозадори вилояти Суғд Истарафшан ва Хуҷанд бозии ҷолибу диданӣ дойр гашт. ин вохӯрӣ дар доираи бозиҳои даври 24-уми Лигаи Олӣ сурат гирифт, ки дар ниҳоят ба суди меҳмонон хотима ёфт. ҳисобро дар дақиқаҳои охири қисми аввал Шаҳзод Мамурҷонов боз намуд. ӯ ин зарбаи нишонрасро бо партофти головари футболбози бо маҳорати истарафшаниҳо Илҳом Баротов анҷом дод. дери нагузашта қоидаи бозӣ аз ҷониби футболбозони мизбон вайрон карда шуд ва довар ба дарвозаи онҳо пеналти таъин намуд, ки дар задани он Комрон Турсунов иштибоҳ накард ва бо натиҷа 1-1 футболбозон ба танаффус баромаданд. дар нимаи қисми дуюми бозӣ футболбози дастаи Хуҷанд Олимҷон Каримов аз масофаи дур зарбаи ҷаримавиро моҳирона истифода намуд ва ин зарбаи нишонрас пирӯзии тими Хуҷандро дар ин рақобати ду дастаи як минтақа, ки ҳамеша мухлисони зиёдро ба ҳам меорад, таъмин намуд. бозии дигар миёни тимҳои Истиқлол ва клуби марказии варзиш Артиш бо ҳисоби 3-1 ба суди шогирдони Виталий Левченко хотима ёфт. дидори мазкур дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе дойр гардид. ҳар се голи бошгоҳи Истиқлол дар қисми аввали дидор зада шуданд. муаллифи голҳо Риёта Нома, Андрей Мишенко ва Шервонӣ Мамадшоев гардиданд. ягона голи дастаи клуби марказии варзиш Артишро Шарафҷон Солев дар дақиқаи 70 ба самар расонид. дар даври 24-уми Лигаи Олии футболи мамлакат тими Хатони шаҳри Бохтар дар варзишгоҳаш бо дастаи Эсхати шаҳри Хуҷанд дидор анҷом дод. ин рақобат аз лаҳзаҳои аввал то ба анҷом ҷолибу диданӣ ва пуршиддату хотирмон сурат гирифт. голи нахуст дар дақиқаи 7-уми рақобат аз ҷониби бозингарони соҳибони майдон кушода шуд. нимувофизатгари дастаи Хатон рақами 21 Сорбон Афғонов аз як лаҳзаи хуби голзанӣ истифода бурда тӯбро дохили дарвозаи Эсхата намуд. дар идомаи майдондории саъитараш дар дақиқаи 35-уми рақобат футболбоз рақами 62 Ҷаҳонгир Эргашов аз ҳайати тими меҳмонон бо голи задаи худ таносубро баробар намуд. ҳамин тавр қисми аввали ин майдондорӣ 1-1 ба анҷом расид. пайти дуюми бозӣ низ боз ҳам шадидтар сурат гирифт. сармураббиёни ҳарду даста барои дар ин бозӣ ғолиб омадан тамоми имконият ва нерӯашонро сарф менамуданд. аз ҷумла якчанд нафар бозингаронро аз курсии эҳтиётӣ дохили майдон намуданд. билохира ин амал танҳо барои дастаи Хатон самар овард. дар дақиқаи 85-уми рақобат Парвиз Баки Ахунов аз партофти ҳамдастааш истифода бурда тӯбро бо сар дохили дарвозаи дастаи Эсхата намуда ғалабаи тимашро таъмин сохт. ҳамин тариқ вохӯрии тимҳои Хатони шаҳри Бохтар ва Эсхати шаҳри Хуҷанд бо ҳисоби 2-1 ба суди бозингарони дастаи Хатлон ба анҷом расид.